Баҳром Ғафурӣ, овозхони маъруфи тоҷик ва сарояндаи таронаи «Эй муҳоҷирбачаи саргардони тоҷик», дар синни 44 солагӣ бар асари як садамаи нақлиётӣ дар шаҳри Душанбе даргузашт. Ба номи Аллоҳи бахшояндаву меҳрубон. Баъзе аз инҳо бароям дӯсту рафиқ буданду, баъзеяшон ҳамкор. Афсӯс, сад афсӯс, ки имрӯз дигар бо иди Саиди Фитр ё иди Қурбон наметавонем табрикашон кунем. Китоби аъмоли дунёияшон баста шуд. Ҳарчи баҳона шуду аз ин дунё ба назди Аллоҳ рафтанд. Аммо чӣ хел рафтанд? Ин суол ва ҷавобаш танҳо ба Аллоҳ маълум. Ман шахсан рафту омади хуб доштам бо марҳум Суҳроби Сафарзод. Дар хотир дорам, шабҳо хоб накарда, оҳанги нав эҷод карда, баҳси шӯҳрати онро мекардем. Ё Аллоҳ, хато мекардем. Бубахш моро ва вақти қимати худро ба ҳавову ҳавас сарф мекардем. Бубахш моро. Ин сароянда Баҳром Ғафурӣ дар тӯйҳои арӯсии ҳазорон нафар иштирок кард, аз ҷумла тӯи ман низ. Аммо имрӯз дар қабр ва фардо дар қиёмат аз кадом тӯй ва табрикот дар он пурсида мешавад? Сад дареғ, сад дареғ, номаи аъмолаш баста шуд. Аллоҳ бубахшад гуноҳҳоямонро. Ин санъаткор инсони хуб буд, кори худро дӯст медошт ва мо метавонистем, ки пайи чанд рӯз бехобӣ кунем, то эҷодиёти нав ба мардум пешкаш кунем. Аммо намедонистем, ки хато мекардем, вақти худро зоеъ мекардем. Афсӯс, Аллоҳ гуноҳони моро бубахшад, чаро ки як ояти Қуръон ба ҷои суруд аз ёд накардем, чаро ки як ҳарфи Қуръонро наомӯхтем, чун ба умеди аҷри Аллоҳ мешудем. Ё Аллоҳ, бубахш моро. Шахсони шинохта дар байни мардум ва мардум онҳоро дӯст медоштанд барои он ки рӯзи дунёияшонро хуш мегузарониданд. Бубинед ва як бор фикр кунед, оё дӯст доштани мо ба хотири дилхушии ин дунё дуруст аст? Як бор андеша кунед. Пагоҳ меравем ва агар пагоҳ набошад, як рӯзи дигар. Чаро мо онҳое ки насиҳат мекунанд ва ваъдаи Аллоҳро бароямон ёдоварӣ мекунанд, онҳоро дӯст надорем? Чаро мо онҳоро дӯст надорем? Охир вақте ки инсон мурд, дигар суруду ташкилии хурсандӣ ва мардумро ба фаҳш даъват кардан ва он шӯҳрат ба кӣ лозим? Оё ба Аллоҳ ин амалҳо лозим буд ва оё аз ин фоида буд? Сад дареғ. Аллоҳ моро бубахш ва ба роҳи рост ҳидоят кун. Бигӯ: ҳар оина, он марге ки аз он мегурезед, шуморо ҳатман дар хоҳад ёфт ва сипас назди он доною ниҳону ошкоро баргардонида мешавед, то ба корҳое ки кардаед огоҳатон созад. Сураи Ҷумъа, ояти 8.